Натарсай қарз. Қарздор қарзша мегира, иншаалло. Хей, биро, мардак, бури, биро, кор кун, сара хам ку, кор ку, эконом ку, расходота кам ку, қарза, иншаалло, метӣ. Қарз тарсидӣ, фикри бисёр кардӣ, қарз ҷиқидан мегирата, ғам ҷиқидан мегирата. Ай қарз натарс, бародарҷон, метиша, саломатит боша. Бале, қарз чӣ метарсӣ? Саломатит боша. Хез, сара миёна банд, сара боло ку, буро, кор кун, қарзат расчёт ку. Ба фикр кардану ба шишта зиқ шудан касалӣ мекунӣ, хита қарзат буд намешавад. Бале, ноумед шудан дар кор нест. Шоир мега ку: «Ноумед набояд шудан аз гардиши айём, ҳар шом ки ояд, зипаи ӯ саҳаре аст». Салом алейк, салом, ака Исмоил. Ва алайкум ассалом.